Рафтем ҷинҷони кафтарқапӣ. Айрӯи 120 биҷиқиш ҷинҷонӣ. Молодец, гапут надорум. Эви дафтарум парид рафт. Бе! Бес. Не, рафтем. Бале! Шерхан! Ё бисмиллоҳ, отаи ти ит талхама каф монди, кай омади худат? Тара корат набоша. Ма тира кофтеса будам. Мана кофтеса буде, чуа тенҷиай? Ту чӣ секретҳое дорӣ? Чӣ секретҳое дорум? Фикр кардӣ ки то кай ма ба ҷо карда метавонӣ шона, ҳа? Ман нафаҳмидастам ки дар бораи чӣ гап заисе. Дар ин ҷазира ягон сиру асрор ай пеши чашмои ма ба ҷо шида наметавонад, ия дониста бош. Аки тезтар гавзан ҳамаша бифаҳмон дар бораи ӯ аждаҳор. Хай ҳо, ман бояд ки ия барвақт рафта мефаҳмондум. Ман бахшиш мепурсидам. Ҳозир ман бисёр пушаймонум. Ман чӣ ту зиқ нестӣ? Эй Шерхан, ман барои чӣ зиқ шавам охи? И орзуи деринаи ма буд. Орзуи дерина? Ман ҳама вақт я орзу мекардам, даже ай орзу ай фикрҳои ман ту зуртар шидаӣ. Ту як бор тасаввур кун, ин хеле вейкингҳои таърих дар худаш надидай. Ту мумкин беҳтарин вейкинги рӯи ҷаҳон шавӣ, ранги отаи худат ба қувват. Бовар кун, як ҳисси аҷоиб мара фаро гирифтай. Гапат надорам, Шерина. Ман ҳам вақт дар бораи ту хато фикр мекардам, ҳама вақт фикр мекардам ки ай ту ягон ҷанговар намебурояд, лекин ту буромадӣ. Ҳама қадар ки ман туро сахт мегирифтам, лекин ту ноумед нашидиву ба орзувот расидӣ. Оста. Мумкин ки ман ба ҷои ту мебудам, ҳеҷ вақт ба ин орзуом намерасидам ва ноумед мешидам, лекин ту ноумед нашидӣ. Ман гапат надорам. Пага лекин озмуни аждаҳоркушоай, мумкин ки ту дар оҷа ҷои якма бигирӣ, мумкин, барои чи ки ту ранги отат ба қувватӣ. Хай ҳо, мумкин. Ҳоли биядам, бис, ман як гапи муҳиме лату дорам, ҳоядам бис, ҳоли ман усала биём пеши Гапи ту, муҳим бишинам дорӣ? пеши худат. Майлиш навоз. Бовар кун, ганда хирсандам, чӣ хел бифаҳмонам намедонам. Хай ман хай чӣ? О, нав да ёдам расид. Ҳозир ядам, сабр кида. Ана и кулоҳай туай. Бигирша. Очат ҳама вақт орзу мекард ки як рӯз ту калон шавӣ, ҳам хеле сард монӣ. Аҳа, ай ростӣ ошамам хеле мехостак. О, мехостак. Ана ки вақте ки дар ҷанг мемонӣ, я ҳардумон якхела мешем. И кулоҳҳо ҳама вақт дар назар як хел метованд, лекин дар асл ҳамон одаме дар сараш мемонад ки дар қавлаш вафо мекунад, ва ту ҳам дар қавл вафо кардӣ. Ина ҳозир мебурам. Э, рости гап, хобум гирифтай. О, мефаҳмам, пага як рӯзи калонай. Не, аки барои ваям не, хай ҳо. Ҳо, лекин ки кӯшиш кун, хай бутонӣ да. Аҳа, ҳо, рост мегӣ. Хай, Чӣ? Шабои хиш да. Майлиш, хай ман рафтам, хай медонам шаб хобот намебараву, хай. Иси Гӯш кун, бо ту аждаро накушӣ, ман мекушим ва ман мебурам дар мусобиқа. Ҳо, бикуш, бибур, ҳамаш айта. Ҳа. Чӣ? Тамом, Астрид, и ягона шанси тия. Бидав! Астрид, ту метавонӣ! Оча доз мегӯям, ту метавонӣ, ҳо ҳо. Не, бо ту киштӣ, ман гуфта будам, ки ман мекушам. Беби духтари мо. Ту.